Бачаҳо, ҳами масъалаи ручной, мақсад даву дурун камера кардем. Барои ба ҳамеди камера карданмон қариб бигардонанмон. Агар мегардон, и дуюм дафъа мешид. Камера кардем, гирифтан, камераона удалить кардан. Мақсад, мумкин ҳоз як хел бигӯ: «Хай, и ай пеш буд, медонистем». Бисёри одам бо мумкин намедонад. Як даҳо нафар дига ҳамуҷа ба хотири ҳамун ручной ш, ки ҳамуҷа намедонам, чил ба шастаи чандаи, ҳамин хел бояд, ҳамин хел майда боша, намеган. Вақти омада дуромадан ҳами самолёта медурӯй, қариб, мақсад, зал аждани мебирои, самолёт медурӯй, ан ҳамиҷа вақти сумкоркунишона меқафан, сумкор мекунанд, намемонанд. Агар бо, мақсад, даъво кардӣ, мегардонанд, билетат месӯзад. Ма як маротиба ҳам хел сӯхта буд. И дафъа аним камера кардам, мақсад, маҳан кардан, камерара удалить кардан. Хоб, хай, барои баъзе одамое ки намефаҳманд, намедонанд, мисли моори, барои ҳамо гуфтесам. Ин ала мо омадем, дар самолёт шиштем, не ки чандин нафари дига уҷа истагияй барои анаму ручной ёшон. Хоб, худтона эҳтиёт кунед. Мо омадем, шиштем иҷаво, некуҷа чандин бародарои дига, апо, модаро, хоҳарои дига, чанд кас истагӣ буданд барои анам борои ручной шон. Дар онҷа ё ки сеюнимазорӣ месупоранд, ё агар даъво кунанд, мегардонандшон, билетошон месӯзад. Инам хеле ҳол. Мо як маротиба гашта будем, ди дафъа аним қариба гардем, камера кардем. Хай, хеле хуна, чӣ бигем, мақсад, 2 ҳафта пеш буд. Ду дафъа 10 000 да билет гирифта будем, и дафъа 24 000 да. Хеле худмона идора кардем гем, ба хотири ҳами билетҳои сӯхтагимон, ки ягон гапи зиёдтиро гап назанем. Барои ҳамон ручной ое ки, мақсад, огоҳ нестан, пешакӣ мегиран, ручной шон вазмини бадай. Агар дигар каман кунӣ, мега, фоида надорад. Анами аламнокиш дар ами ки кам шан мекунӣ, мега, бояд то 3,5 ҳазор биспорӣ. Анами чандин нафар дига дар онҷа истага, ё сум спордесай, ё ки даъво кардесай, ё ки мегарда. Дар реси ӯ дафъаинаи мо се нафар гашта будем, ишани ба монанди ҳамон. Хуб, бачаҳо, чӣ гуфтанд? Мақсад, то ҳадди имкон беҳад алам кард. Як маротиба хима гардондагиян, бо ина чанд кас дигара маъан кардан, як даҳо, 15 нафар зиёди дига гирифтан, сеюнимазорӣ супоридан, баъд иҷозашон додан дар омадан. Бо баъди омаданашон гуфтанд, ки як тахмин қариб 100 нафар дига ҳамуҷа истагиян барои ҳамун борое ки гуфтем, ручной ое ки, мақсад, объём шон калонтарае. То ҳадди имкон ҳамин Урал Айрес билета нагирем, барое ки як, чӣ бигӯм, як издеваться ворӣ, як масхарабозӣ ворӣ, ҳамин хел кардисам. Мардума худма алам карда, ҳам айтани худам, ҳам айтани дигар бародаро, дӯсто, апоу, хоҳарое ки инаёҷи истодам. Ғайр аз ин, дар соати гуфтагӣ шози парвоз кардагӣ нест. Чанд қал гузаштагӣ ози? Ним соат чи? 44, 45. Ай вақти гуфтагиш чилу чанд дақиқа дига гузаштагӣ, ҳоли ҳам истагем. Агар и истодан ба хотири ҳамун сумкадоро боша, ҳеҷ гап не, неки намедонам ба хотири чиай. Ҳанам хеле, то ҳадди имкон ай Урал Айрес билет нагирен. Ҳамун Сомон Айри худмон ё ки намедонам, бо ягон компания дига боша, ҳамун, баро ки ё одам ман ҳисоб намекунам.